Барои эълони ғолиби шоҳҷоизаи фестивал озмуни ҷумҳуриявии телевизионии эҷодиёти халқ «Андалеб 2025» аз вазири фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Саториён Матлубахон Амонзода эҳтиромона хоҳиш менамоем, ки рӯи саҳна биёянд. Дар ҳақиқат, лаҳзаи хеле ҳаяҷонбахш ва ҳассос. Гуфтанд, ки ҳамаро эълон карданд. Ман гуфтам, конверт мекушоед. Ана конвертро кушодим, мебинем: сазовори шоҳҷоизаи фестивал озмуни ҷумҳуриявии телевизионии эҷодиёти халқ «Андалеб 2025» дастаи ҳаваскорони ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе дониста мешавад. Муборак бошад! Ташаккури зиёд. Муборак бошад! Ташаккури зиёд мегӯем ба шумо. Морост аз дил ифтихор, боиси пайки сад баҳор, мероси аҷдодии мо, мероси сомонам ватан. Эй рӯҳи ному нанги мо, эй парчами фарҳанги мо, эй нури рахшонам ватан, эй Тоҷикистонам ватан. Сюитаи дастаи ҳаваскорони санъати ноҳияи Шоҳмансур пешкаши шумо мегардад. Истиқбол гиред.